Командой дӯстдоштаи ҳамаи мо дастаи Помир дар мавсими зимистон пеши мухлисон мерафтанд. Шаҳрҳоро баромад мекарданд. Бо мо низ бо дастаи Равшан бозии рафиқона ташкил карданд ва мо 4-2 бохтем. Лекин мо 2 туп задем. Якешам мон зада будам. Дар бораи Валерий Турсунов махсус бояд таъкид кард ки вай дар дастаи мо ҳам чандин сол баромад карданд. Аз ҳама ҷавон буданд. Баъд ба Институти политехникии Душанбе дохил шуданд, аз номи институт баромад карданд. Чунки вай истеъдоди бениҳоят бузург дошт, вай ба дастаи Помир даъват карданд. Вай дар 542 бозӣ 173 туп задааст. Бо беҳтарин нишонзан вай худи ҳамун Валерий байни тамоми бозигари даъват карда буданд. Ман курси 5 мехондам. 2 имтиҳон супоридем, 2 дигаш монда буд. Баъд модарам гуфт ки ай падарат рафта ҷавоб гир. Рафтам назди падарам, гуфт писарам экзамени қаторӣ нест. ин давлатӣ аст, ҳеҷ мумкин нест. Тамом кунед, хай марҳамат рафта баромад кардан гиред. Лекин мутаассифона баъди он вақтҳо мураббӣ Ларин буд. Вай дигар даъват накард. Мураббиҳо пеш аз ҳама ин Юрий Николаевич Кокорев ва Юрий Васильевич Ефремов. Он вақтҳо футбол ки профессионалӣ набуд, ҳама хел аз номи коллективошон меомаданд баромад мекардану даста ҳам чиз буд, профессионалӣ набуд. Касбӣ набуд тамоман. Мана хустандиовар дастпарварони равшани ҳамон вақта ҳозир. Мана дар ҷумҳурӣ, дар пойтахти ҷумҳурӣ дастаҳои мана сину соли гуногуни наврасонро машқ медиҳанд. ин пеш аз ҳама мана Сафар Раҳмонов, Зайниддин Раҳимов, ино дастпарворон ҳам бозингарони беҳтарин буданд. Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев бозингари беҳтаринам буд, мураббии беҳтаринам шуд. Асан Равшан ҳастии ҳамамон аст. ҳастии ҳамон дастае ки ҳамон бозингароне ки баромад мекарданд ва як мактаби тарбиятдиҳанда буд. Сарҷам мекард. Мардум ҷавонон ибрат мегирифтанд. Пештар даёд дошта бошед, вақте ки даста баромад мекард, дар стадион ҷой намерасид. баъд дар ҷумҳурӣ ҳамин рақобат бениҳоят сахт буд. Рақобати солим. аз худи Душанбе 5-6 даста баромад мекард. дастаи Институти тарбияи исмонӣ, Институти политехникӣ, Волга Душанбе, ирригатор Душанбе, резервҳои меҳнатӣ. Ман аз вилояти Суғд, Помир Чкаловск, Курама Табашар, строитель Конибодом, Кавровши Қайрақум аҷоиб дастор буданд. Дӯстии Қумсангир, Вахши Норак, ҳосилоти Фарход бадтар пахтакори Қурғонтепа, Чашмаи Шаҳрдӯз. Рақобат солим буд. 16, 18, 20 даста баромад мекарданд. голи аввалини худам дар бозиҳои байни мактабҳо буд. Чанд сол бомбардирам будам. аз даста аз ҳамоне. ҳатто соли 78
як мақола буромад дар газетаи ҷавонони Тоҷикистон комсомоли сайсана корректни равшан аз ҳама кам корти сурх гирифта будем командастаи мо ва корти зард барои корректни равшан монду ҳамон юрист кулу гуфтам ку мақола навишту дар бораи ман ҳам як чанд сатр навишт ки он является лучшим бомбардиром команды этого года. Баъди хатми институт ман 2 сол дар мактаби ҷавонони шаҳри Кӯлоб мураббӣ будам сартри дар як вақт командаи дастаи равшанро роҳбарӣ мекардам. Баъди ба редаксия гузоштанам чанд сол мураббӣ будем. Дастаи равшан таърихи як бои рангин дорад. таъсис ёфтанашам бори аввал дар миқёси иттиҳод ва ҷумҳурии мо аз ҷумла бозиҳои клуби туби чармин оғоз ёфтанд. манамо аз шаҳри Кӯлоб 2 кӯчаҳои марказӣ буданда Карла Маркса ва Орджоникидзе бо як даста баромад кардем азбаски бисёрии мо аксари он бозингарон дар сафи мактаби варзишии наврасон машқ мекардад бе ягон мамоният дар шаҳр ҷои якум гирифта соли 65 ин якуми оғози ҳамун ташкилшавии клуби туби чармин ки мутаассифона ман худам осиб ёфтаму ба шаҳри Москва нарафтам. лекин вақте ки аз душанбе Кӯлоб бармегаштему ба шаҳр ворид шудем дар кӯчаи марказӣ агар шумо сурофшо нағз медонед инҷа мағозаи равшан буд на бояд сохтмонаш оғоз ёфта буд ҳамун равшан навиштагӣ буд ториш мо омадему Карла Марксу Орджоникидзе нему номи команда дастара таклиф кардам ман равшан монда анамин даста баъд баробари мураббӣ Юрий Васильевич Ефремов ба шаҳри Москва рафтам. Вақте ки дастаи мо якум ҷо гирифт ай Москва гашт равшан оғоз ёфт ва ҳамин ҳайат ки 2-3 сол баъд солҳои 68-69 аксар ба сафи командаи якачини шаҳр ворид гардидем вай дастаам равшан. Ман аввал қариб 10 сол ҳуҷумкунанда будам. Баъд таҷриба бисёр шуд. дар кор буд ки мо байни майдонро камта пурхват кунем. Валерий Турсунов буд аз мо, Виктор Тумаков буд. Баъд ним муҳофизатгар баромад мекардам. Команда дастаи мо умуман дар ҳақиқат дастаи интернационалистон буд. дар онҷа бародарон Валерий ва Александр Губанов, бародарон Виктор ва Александр Сафронов, Олег Абдюшин, Геннадий Леский, Александр Брагин, Яков Мусин, Рифат Хабиблоев, бародарон Қурбон ва Бозор Ҳаитов, Имомназар Қурбонов вай аз ҳамада ветерани дастаи ҳисоб мехӯрад ва бениҳоят саҳми бузург гузоштааст. Сафар Муминов, Бобоҷон Муродов, Маҳмадшариф Шарипов, мана баъд марҳум Неъматулло Азизов вай вафот кардан бисёр баромад бозингари нағз буданд. Ман бисёр мефахрам ки шогирдони ман Ахтамшо Саидшарипов, мана Сунатулло Абдуллоев, мана Саъдӣ ва Баҳром Иззатовҳо
солҳои тӯлонӣ дар даста баромад кардам ва саҳми арзанда гузоштам. Бояд гуфт ки ман қариб 10 сол капитани даста будам. Як 8 сол мураббии даста будам. Вақте ки рӯзномаи Кулябская правда вилоятӣ ташкил шуд, мо як чанд нафар бо тавсияи комитети комсомоли ҳамон вақта ба кор гузаштем. Лекин бозиро тарк накардем. Дар ҳайат бозӣ мекардем ва азбаски мо як чанд нафар варзишгарон будем, доим саҳифаи 4 рӯзномада ҳатман доир ба футбол, дигар намудҳои варзиш мақолаҳои аҷиб чоп мешуданд. Ва як вақтҳо агар дайр дошта бошед, ҳам бозиҳои энергетику помир душанба пешаи бозӣ барнома чоп мешуд. муаллифи ҳамон барномаҳо Всеволод Фёдорович Юрескул буданд. ҳамон кас дар клуб котиби масъул кор карданду мана вай дар ҳақиқат дар инъикоси ҳам равшан, ҳам дигар намудҳо саҳми арзанда доштанд. Он вақтҳо ҳам чемпионати ҷумҳурӣ гузашта мешид, ҳам мусобиқаҳои ҷом барои гирифтани ҷоми ҷумҳурӣ. Мо соли 77 ба нимфинал баромадем. Нимфинал баромадем барои гирифтани ҷоми ҷумҳурӣ. ҳамин қадар дастаро дӯст медоштем бо Юрескул, бо дигар бачаҳо мана ахтамшудигарон. Мо иқдом гирифтем ки пахши мустақил дар радиои вилоят ташкил кунем. мутаассифона бозии нимфиналро бохтем ба Курама Табашаҳар ва дар ҷуфти дигар дастаи Волгаи Душанбе бо Хумсангир, дастаи дӯстии Хумсангир ғалаба карданду бозии финалӣ бе иштироки мо мана дастаи Волга аз болои дастаи Курама пирӯз шуд. ин якта. дуюм ки пештар даёд дошта бошед ҷамъияти варзиши ҳосилот буд. мо аз номи шаҳру район дар ин мусобиқаҳом иштирок мекардем. соли 86 мо ба финал баромадем. Финал бо командаи бениҳоят пурқуввати дӯстии Хумсангир баромадем. Ва бозӣ чунон ранг гирифт ки зиёда аз 15 000 одам дар варзишгоҳ ҷамъ омада буданд. мо хурсандиовар 3-2 ғалаба кардем ва соҳиби ин ҷом гаштем. махсус бояд таъкид кард ки мана солҳои 2000 мана охирои соли 90-2000 дастаи Равшан бори дуюм номбардор шуд. ҳатто чемпиони ҷумҳурӣ ҳам шуд. ҷоми ҷумҳуриро ҳам соҳиб гашт. бо ин мо ҳама ифтихор мекунем.